Салом ба кулли бародаронам. Хуш омадед ба канали мо, дӯстони азиз. Имрӯз мо ба хулосае омадаем ки бисёри бародарҳо хоҳиш карда буданд ки аксҳои наворҳотона ба мо нишон диҳед, яъне паталогҳоро. Ва мо дар ин ҷо чӣ кор кардем? Саршавии видеода дӯстони азиз, мо аксҳоро мемонем. Иншаллоҳ шумо сараввал чӣ кор кунед? Сараввал лайкро худро фаромӯш накунед. Қатои просмотр дӯстони азиз, лайка зер кардан гирен ва то охири наворро тамошо кунед. Иншаллоҳ ки мо саршавишда дар ҷое ки паталог задагӣ ҳастем, ҳам паталогҳоро мондагӣ ҳастем ва дар охири видеомон як паталоги беҳтарин аст ки сиёмкаш кардагӣ ҳастем, яъне дар аввал не дар охир пафтагӣ ҳастем ва дар он ҷо ламинатам задагӣ ҳастем. дӯстони азиз, яъне чиставои кори мо омадагӣ аст. Тамошо кунед, мақбултон мешавад. Лайка ва подписатсияро фаромӯш накунед саршавишта. Иншаллоҳ бо ки мо бинем ки лайк, подписатсия имсол зиёд шавад просмотр, бо мо ҳам ҳамин ҷиҳат фикр мекунем, беҳтарин видеоро пахта мекунем ки баҳри шумо пешниҳод мекунем, мақбултон мешавад. Як нозуки коромо ба шоткаи наққошӣ, яъне наққошӣ карда шудем дар паталоги ки мебинем, паталоги шайтик аст ва барои чӣ мо ба ин шокл карда шудем ки ин полоса нест. дӯстони азиз, яъне 1 сантиметр дар ич крак мондагӣ ҳастем ва мо ба дом нишонӣ ҳастам ин шотка. Мардуми Тоҷикистон, хуш омадед ба канали специалист ЖК. дӯстони азиз, имрӯз мо яъне чиставоя буд кардем, қисми ламината мегзарем, яъне паркетро сар мекунем. Аввал аз чӣ шурӯъ мекунем? Фалгаро мепартем, дӯстони азиз, баъд скотчро мекашем, скотчро дар стикош мечаспонем. Ламината ки вақте мо сар кардем, дӯстони азиз, ламинат ва круг бояд ки 0.5 сантиметр зазор дошта. вақте ки зазор надошта бошад, дам карданаш мумкин аст байн дам метавонад. ва ҳоло ки мо нав шурӯъ кардем ламинатро, ҳозир иншаллоҳ ба навор мегирем, тамошо мекунем ки чӣ гуна яъне мо холро мезанем.